ассалому алайкум дӯстони азиз, созаи нағзаи саломатӣ хубай тамошобинони азиз, ҳозир ма шумода як нуқтаи савдоро тавсия метим. духтаро акция рафтестай ба хотири моҳи шарифи Рамазон ҳамаи либосошона арзон кардагиян. Чин намуд киртае ки дар инҷа мебинен, кирта кардиган ҳамаша арзон кардагиян. Ин нархҳо пеш гӯем 50% акция рафтестай мешава. Нархҳо беҳад қимат буданд. Ҳозир беҳтарин нарх шидагиай. Баъд бо касоне ки оптовӣ мегиранд, оптовиам доранд. Икрта пеш 300 сум буд, чанд сум буд. Ҳозир боша 180 сомон шидагиай. духтарако марҳамат бинен, чихе хушрӯ. Иҷа бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, 12 дарвоза, 9 қатор. Марҳамат, 9 қаторай духтарако. Рақамошона ман мемонам дар рӯи экран. Касе дар корай нависен, доставкаям доранд. Баъданай киртара бинен, чихе хушрӯ. Ман аз ин Дубайс киша нишон дода будам шумода 900 сомонаша. Ҳозир бошад копия люксуш омадай. Диден чихе фасон ичандай. Инам 180 сомон. Марҳамат сангчорша бинен, чихе мустаҳками фасон. Рангаму оригиналояй духтарако. Аз ин бо расветка дорана. Ина марҳамат бинен, сабзам ҳастай, сабзи талхабарг. Медонам ки бисёриё дӯст медоранд вая ранга. Марҳамат ҳам сиёҳош ҳастай ами модела, ҳам сабзи талхабарг. Размерашон чӣ хеле? Аз 48 то 58 размер доранд. Диден духтаро ино баличмеркаян. Аз ин моделам диден дута рангай, ҳам сабз, ҳам сиёҳ. Ана баъдан анаи модел беҳад арзон шидагиай. Ино чандан озӣ? 120 акция рафтестай 120 сомон. нигоҳ кунен чандта расветкаи фасон. марҳамат аз ино размер ҳастай, метавонанд ки дархост кунен. Ба двойка доранд. Двойка чандан халат? духтарако халатора бинен хушрӯгиша 130 сомон шидагиай акцияда. марҳамат аз инам метавонанд ки гирен. ана баъдан и қисма бинен беҳад киртои фасон овардагиян. мана бинен ҳар хела. ино чанди? духтаро беҳтарин акция рафтестай. мана 140 сомон. беҳад қимат будан, ҳозир арзон шидагиян. диден чӣ тавре гуфтам, ба хотири моҳи шарифи Рамазон ҳамаи ҳамино акция шидагиай. рангоша бинен. материалошон чаира? ангоркаяй материалошон. шушта мепӯшен. пад намезанада ин материал? пад намезана. мана духтаро бинен чихе хушрӯ. размерашон чӣ хеле? 48 то 60 размер ҳастай духтаро. ана баъд двойка доранд. двойкои ҳар хела, двойкои фасон. двойкотон духтаро 220-250 сомона двойко. ҳозир 180 сомон шидагиай. беҳад фасонакан. марҳамат размеро ҳастай. як бори дигар такрор мекунем. ҷа бозори Корвонай, тарафи Тилло бозор. марҳамат 12 дарвоза, 9 қатор. ана баъд ҳастай бо ҳамхе халато. халатои хушрӯ. халато чанда? халатоям акция шидан духтаро. ино иёям қимат будан. қариб 50% ҳозир акция шидестай. нархшон ҳозир 180 сомон шидагиай. марҳамат биненда чихе хушрӯан. ҳам Versace доранд, ҳам анаи модел ҳастай. аз ин модел сиёшам ҳаст. сиёшам бинен чихе фасонакай, хушрӯакай. баъд Versace ҳастай. Versace чандан? мана 180 сомон. ишамам хел аксияи беҳтарин пешниҳод шидагиай. ина расветка доранд. диден сиё доранд. ана ин Versace сангчош сафедай. баъд бо сабз доранд. аз инам хушрӯ. размеро ҳамаш ҳаст духтаро. марҳамат хоҳишмандо, касе дар корай биёен ай пеш бинен. ана баъд кардиган доранд. болопӯшои хушрӯ. и чанд сумай? духтаро ира бинен 110 сомон. болопӯши фасон. аз як расветкая? аз ин се расветкаяй. нигоҳ кунед 110 сомон. марҳамат касе дар корай метавонед омада аз пеш бинед ё ки нависен шона шумода бо мефаҳмонанд. доставка доранд. рақамашон ҳаст дар рӯи экран. бо маълумоти бештар аз хучон бигирен. ана баъд кардиган. кардиганои хушрӯ ё чанда? духтаро 250 сомона. ҳозир 180.
170 сомон шудагай размер доранд. Марҳамат. Сангчаашо набинем бо чихе сангчаакои хушрӯ. духтаро бори дигар такрор мекунем. Дона оптом доранд. Чи оптовӣ гирифтаниян, чи барои хитон гирифтаниян. Марҳамат, ҳамаш ҳаст, бо арзон мешава. Ина қисми болорам бинед. Кардиганои бисёр доранд. Нархошон ай чанд то чанда? 240 сомон. 240-250 ҳам хеле нархошон. Духтарако мана 230 сомонашам ҳастай. Кардиганам дар кор боша. Марҳамат, нависед ина борошон. Иҷа оптимам ҳастай, донаям ҳастай. Марҳамат, биёе най пеш бинем.